Ман соҳиби ҳамин справкаи Макаҷон ҳавая инами сурат рӯӣ кардам, номерои телефонам рӯӣ кардам. Такаҷон ҳамина интимос я балока ҳамина да интернети дмон ҳама справкама ма ё Макаҷон ҳама справкама да ҳам хум ба худо дар кора ки бевай ман патент карда наметавонам Макаҷон. Я балока ҳава ё чиша ҳам бачаи ма ё мамро справкама гирам. Вақте ма аэропорт рафтам Макаҷон ҳам бачаҳо да нишон додам ҳамин сурати ҳамин бачаро. Гуфт ки ӯ бача багажи ҷида дошт буромад байнаким буромадагӣ ава гарондаги нест. ҳам мисол гирем абрад на Тоҷикистон не хеле шудагӣ нест. Гуфт кадоме буд даму реси мо мега ҳамаш гузаштан Макаҷон. ҳавая интимос я балоку чикун ҳавая да интернети дмо ман номерои телефонам нависондагим Такаҷон. агар ҳамиҷо да бош ҳамин интернет табина ка ман да занг зан интимос ман справкаро дастат гирам. салом алейкум бародарои азиз. Як бародара оилаш ҳамроҳи фарзандаш рӯзи 12 декабр аз Тоҷикистон ба шаҳри Санкт Петербург мебиёянд. аями дирини аэропорт мебироянд, ҳуҷҷатҳошон дар дастшон буда, аями ҷои охирон точкае ки мегзарӣ таможнӣ аямуҷа то ҳами ҷои таксиҳо омадана дар ҳами қараҳ ҳуҷҷатҳошона дар ки ҷои гум мекунанд ҳаму ҳамсараш қатъи фарзандаш. ҳуҷҷатҳо ба номи Мирзомиддинзода Муҳаммад, номи ҳаму кӯдак Мирзомиддинзода Муҳаммаду номи ҳаму оилааш Ҳайдарзода Ҳусноро. аз тамоми бародарое ки дар территорияи Санкт Петербург кору фаъолият мекунен хоҳиш мекунем ин видеоро поделиться кунен, история монен ва ба друзиётон роӣ кунен. Инчунин апаву хоҳаро ва акаву додарое ки дар территорияи аэропорт кору фаъолият мекунен, дувор ки мекунен ё ки ягон кори дига қатъи машғулен, аз шуморо ҳам хоҳиш мекунам хуб ҳамин расморо назар кунен. Шояд дар ягон ҷо дида бошен ҳуҷҷатошона, шояд ёфта бошен, шояд ё ягон кас ёфтагиаю оварда дар дасти шумо додагиай. Хеле коро бисёр мешавад. Занг занен дар рақамҳои дар рӯи экран буда хабар расонед. илтимос. салом алейкум бародарои азиз. чӣ хеле ки медонен ҳамин ширкати ҳаҷ центра мо реклама мекунем. охири ҳамин моҳи декабрда сафар доранд рӯзи 30 декабр. ҳамин худи ҳамин қори худаш роҳбаладай, яъне роҳбари ҳамин ширкат. офиси ширкати ҳаҷ центр қарор дорад дар бозори Фудсити 2 этажда. вале ман маълумоти пурраша дар давоми ҳамин видео бо мегзорам тамошо кунен. ва рақамҳое ки дар рӯи экран гузоштагим рақамҳои телефони боварии ҳамин ширкатай. занг занен, ҳамроҳшон суҳбат кунен. кадом нафарое ки ба хонаи Алло сафар карданен аз номи шабакаи Исмоил Тоҷик гап занен, $50 аз нархи умумитон скидка мешавад. Алло нигаҳбон. кадом нафарое ки мехоҳанд граница гузаранд, граница пересекат кунанд, ҳуҷҷатотон тамом шудеса, мехоҳен ҳуҷҷатотон аз нав кунен, граница гузарен биёен. ина рақамҳои телефони акаи Муҳаммадраҳима дар рӯи экран мегузорам. ай Москва ва пад Москва граница меран мебиёянд. одами ба боварияй мақсад ба дили пур метавонен занг занен, аз номи мо гап занен, равен биёен иншааллоҳ ки бе ягон мушкилӣ мерен мебиёем. Алло нигаҳбонтон.